салом, рубрикаи душанбе сити аст, муаррифи мавзеъҳои шаҳри Душанбе. имрӯз мо ба яке аз зеботарин мавзеъҳои пойтахт боғи рӯдакӣ меравем. дар маркази шаҳр каме дуртар аз нуқтаи оғози пойтахт боғи ба номи устод Рӯдакӣ ҷойгир аст. боғ тақрибан 8 гектар масофа дошта аз шарқ ба хиёбони Рӯдакӣ ва аз ғарб ба қасри Миллат мебарояд. дар маркази боғ муҷассамаи биринҷи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ ки 7 метр баландӣ дорад гузошта шудааст. ин муҷассама соли 2008 бахшида ба 1150-солагии устод Рӯдакӣ бо фармоиши шаҳрдории Душанбе дар Москва омода гардидааст. муаллифи он рассоми халқии Русия Александр Рукавишников мебошад. медонед Рӯдакӣ кӣ буд? Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ шоир, сардафтари адабиёти классики тоҷику форс ва одаму шуъарои назми ҷаҳонӣ. шеъру сухани Рӯдакӣ то ҳадде пуртаъсир буд ки Амир Наср ибни Аҳмади Сомониро бо як мӯза дар пой аз Ҳирот ба Бухоро баргардонид. то имрӯз аз эҷодиёти Рӯдакӣ ки яке аз машҳуртарин шоири форсзабон аст, ҳамагӣ наздики 1100 байт боқӣ мондааст. боғи ба номи Рӯдакӣ дар миёнаи солҳои 30-уми асри гузашта бунёд шуда номи Ленинро дошт. пештар дар боғ ба ҷои ҳайкали Рӯдакӣ ҳайкали Ленин меистод. ҳамчунин дар боғ манораи 35 метра барои ҷаҳиш бо парашют ҷойгир буд ва хоҳишмандон метавонистанд аз он ҷаҳанд. баъдан ин манора ба боғи Кӯли ҷавонон кӯчонида шуд. дертар дар солҳои 70 дар қисми шимолии боғ чойхонаи фароғат бино ёфт. тарҳ ва номи имрӯзашро бошад. боғи мазкур пас аз бозсозӣ соли 2008 гирифтааст. воқеан дар оғози солҳои 2000 дар рӯбарӯи боғ дар назди биноҳои истиқоматӣ нуқтаи маъруфи фурӯши яхмос ҷойгир буд. дар ҷои даромадгоҳи имрӯзаи боғ бошад то соли 1954 бинои аввалин китобхонаи давлатии оммавии пойтахт қарор дошт. имрӯз боғи фарҳанги фароғатӣ ба номи устод Рӯдакӣ яке аз дӯстдоштатарин сайргоҳҳои сокинону меҳмонони пойтахт аст. сайри ин боғ ба хатсайри ҳатмии сайёҳати Душанбе дохил аст. хайр, то сайёҳати оянда.